салом алейкум ба халқи тоҷик. Иншааллоҳ и ҳамаи победо гуфта будем ки ҳамаш пай дар пай барои халқи тоҷик ай. Иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки худованд ҳамавақт ҳалқи дастболомон гарда. Ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи шумо ки ҳамавақт моро дастгирӣ мекунед. Худованд ҳамавақт шуморо ҳамахе хирсанду пирӯз гардона. бори дигар ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд соат пеш турнири калони UFC 311 ба анҷом расид ки дар муҳорибаи асосии ин турнир Ислам Махачев Ренато Майканоро дар якум раунд бо тариқи усул шикаст дода рекорди худро 27-1 кард. Ана ғалабаҳои пайдарҳами худро бошад 15 то кард ва бо Камару Усман баробар шуд. Аз онҳо танҳо Андерсон Силва зиёдтар ғалабаҳои пайдарҳам дорад 16 то ва ин дӯстон ғалабаҳои пайдарҳам дар таърихи UFC аст. Боз Махачев бори чорум камарбанди вазни сабук UFC-ро ҳимоя карда тавонист ки то ҳол ягон кас ин корро кардагӣ набуд. Махачев аввалин чемпиони вазни сабук дар таърихи UFC шуд ки камарбанди ин вазнро 4 маротиба ҳимоя карда тавонист. Дар дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад чемпиони вазни 61 кг UFC Мераб Дувалишвили бо қарори ҳамаи доваро дар муҳориба зидди Умар Нурмагомедов ғалаба ба даст оварда камарбанди худро бори аввал ҳимоя кард. Умар бошад бори аввал дар карьераи касбии худ шикаст хӯрд. Акнун рекорди ӯ 18-1 шуд. Варзигари тоҷик Муин Ғафуров ҷангори бебохти ҷопониро шикаст дода аввалин мағлубиятро дар карьераи ӯ овард ва ҳамин гуна ҳамаро ҳайрон кард. Ва боз Муин Ғафуров ғалабаҳои пайдарҳами худро дар ташкилоти UFC 2 то кард. ҳозир бошад дӯстон реаксияи ҷанговарон ва пулҳои коркардаи Муин ва рақиби ӯ. Пулҳои коркардаи Муин Ғафуров $28000, $14000 барои муҳориба ва $14000 дигар барои ғалаба. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Риня Накамура бошад $28000 барои муҳориба. Ин чизро дӯстон сомонаи машҳур ва калонтарин оид ба MMA Jungle MMA нашр карданд. Ва дӯстон бояд гуфт ки ин охирон муҳорибаи Муин Ғафуров аз рӯи шартнома буд. Акнун умедвор мешавем ки ба Муин шартномаи нав бо шароитҳои хуб медиҳанд, чунки ин пулҳо барои ҷанговаро хеле кам аст. Аз ин пулҳо ҷанговаро чанд фоизашро андоз медиҳанд, чанд фоизи дигарашро ба менеҷер медиҳанд, чанд фоизи дигарашро ба мураббӣ, чанд фоизи дигарашро ба диетолог, чанд фоизи дигарашро ба зале ки тамрин мекунанд ва ба худи ҷанговаро тамоман пул намемонад. Аз ҳамин сабаб бисёри ҷанговарони навкори UFC ба ғайр аз ҷангҳо боз ба дигар корҳо машғуланд, чунки маблағе ки UFC дар оғози карьераи онҳо медиҳанд хеле кам аст. Барои ҳамин дӯстон умедвор мешавем ки ба ҷанговарони тоҷик шартномаҳои навро бо шароитҳои хуб медиҳанд. ҳозир бошад мегузарем ба реаксияи ҷанговарон дар UFC 311. Чарлз Оливейра. ин муҳорибаи хуб буд. ӯ коре ки бояд мекард ҳамон корро кард. Аммо ман дар навбатам ӯ ин чизро медонад. Чемпиони вазни сабук ном дорад. номи ӯ Чарлз Оливейра аст. Илия Топурия. Ислам, ман хоҳам туро ба қатл мерасонам. Агар хоҳам туро ба хоб равон мекунам. Ман ин корро чунин мекунам ки хеле осон намояд. Ба наздикӣ вомехӯрем. Мера бародари ман, ту чӣ гуна ҷанговарӣ? Ту моро маҷбур мекунӣ ки фахр кунем. Ана чӣ гап мешавад вақте ки гӯштини доғистонӣ бо гӯштини грузинӣ вомехӯрад? Самандар Муродов. Муин Ғафуров муборак шавад ака. Муҳаммад Наимов. Машааллоҳ. дӯстон, муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепидшуда. Дар навурҳои навбатӣ вомехӯрем. хонободу сарбаланд бошед. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед.